Садриддин Наҷмиддин сарояндаи шинохтаи тоҷик дар бораи тифлони фирории қавми роҳинҷа аз Мианмар ба Бангладеш оҳангеро иҷро кардааст. Ин суруд, ки тифли Мианмар ном дорад, рӯзи 25 декабр дар шакли савтӣ пахш шуд. Олим Ширинов, танзимгари овоз, ки дар таҳияи ин суруд саҳм гузоштааст, рӯзи 25 декабр дар саҳифаи фейсбукаш навишт, ки суруд ҳанӯз моҳи ноябр таҳия шуда буд, вале тасмим шуд онро қабл аз соли нав пахш кунанд. Дар ин суруд тифлони фирории Мианмар тифлаки олуда ба селоби хун унвон шудааст, ки рӯи ҷисми мадараш намедонад, ки аз ҷисми ӯ қатра қатра оби гулгун ва аз синааш хун меравад. Дар ин суруд сӯхтани хонаҳои мардуми мусалмони Мианмар ва вазъи таҳшатбори кӯдакон тасвир мешавад. Оташ задани хонаҳои мардуми мусалмон ва қатлу куштори онҳо вокуниши ҷомеаи байналмилалиро ба бор овард. Тоҷикистон низ ин хушунатҳоро маҳкум карда буд. Охири моҳи августи соли равон дар пайи муноқиша миёни аксарияти буддоиҳо ва мусалмонони роҳинҷа дар Мианмар ҳазорон нафар ба Бангладеш фирор карданд. Тибқи иттилои созмони табибони бидуни марз, дар пайи хушунатҳо 6700 мусулмони роҳинҷа кушта шуданд, ки бештари онҳо кӯдакон буданд. Ин суруди Садриддин Наҷмиддин низ зоҳиран як вокуниш ба куштори тифлони қавми роҳинҷа аст. Дар гузашта низ сарояндаҳои тоҷик дар бораи ҳодисаҳои ҳасоси ҷаҳон бо сурудани тарона вокуниш нишон доданд. Ҷони Бекимурод, сарояндаи тоҷик, соли 2015 дар бораи марги Олони курдӣ, тифли 3-солаи курд, ки ҷасади беҷонаш аз соҳили дар Туркия пайдо шуд, суруд эҷод карда буд. Олон ҳамроҳи хонаводараш аз ҷангҳои Суриya мехост ба Аврупо фирор кунад, вале дар баҳр ғарқ шуданд.